10 июни соли 2024 қарор дорем дар деҳаи майкадаи шаҳри Панҷикент дар боғи болои кӯҳи Мақсудҷон, ин ангурро шумо чанд сола шинондед? Кай шинондед? Чанд сола ҳастанд? Соташ чист? аз 97 сола шуд. 7 сола шуд? 90 қаламча караги. Худатон қаламча карда? Қаламча. Офарин ба шумо. Хай. Ангури тойфи. Тойфи. Зимистона. То моҳои декабр, январ, феврал ҳам ҷош омадаги хона нигоҳ дошта хӯрдагим. Кашол мекунед ё ки яшик ба мемонед месад? Не, хе риштаи банде. Баданаш мебандему. Овезон мекунед. То январ феврал хурда мешинед ангуратона. Ширин, шакар, қанд, асал. Ширин. Инҷа замини лалми ки ҳаст, дер об мехӯрад. Ҷудо ширин мешавад. баландии шумо 1100 метр аз ҳадди баҳр аст. Ман боварӣ дорам ки тойфиҳои шумо яке аз беҳтарин тойфиҳои Тоҷикистон мешавад. Бо афташ ҳам мумкин сурх шавад. Сурх мешавад. Дидед? Ҳамдора ҳар як сараш, ако ман барнакашидагиму, анам хе мешудда. 1 кило, минимум 1 кило. Мевад даҷа зиёдтар ба фикр. Минимум гуфташтем, зиёдтар ӯ ако камаш, ва? Ина бинед ки ҳар якта ин 20 хуша дорад. Мани инаш ҳам ҳатто инаш зиёдтар дорад. Ман ҳамин хушаҳо 1 кило зиёдтар мешавад. Ман ҳамин бинед ки дар болои кӯҳ инҷа ҳам замина оварда фуровардед, на? Замин ко ҳама ҷои кашида, ҳар як куни ниҳол ба ман якум сол як куб хок овардаги. Сатил қати кашидед ме? Аввал раҳ поён бал. Ҳам бачако замбар, сатил, мардикор оварда, худомо, бачаҳомо, укаим, додарам, ҳама галаги хеш таборо кашонда ҳар якши оварда будем. Чӣ озуқа метедем ва? Асосан пору. Мо 90% корон пору кати. Баъд зимистон сулфурду амафо самха мепартон. Мепартед. Мегуронед ме намегуронед ина? Негуронед. Хунук намезанад? Паресол як хуnuki сахт шуда буд, он худо. Авай паресол ҳама язад. Нега ата хунук наздаш ягон бор. ба шумо ташаккур барои ин қадар меҳнат. Ин дар болои кӯҳи аз деҳатон то инҷа 700 метр бо хока кашонда овардеду инҷа бо боғ кардед. Ман намедонам ин қаҳрамонист. Ин қаҳрамонист. Ина бинед. худи ҳамин панҷикентиҳо халқи меҳнаткаш ҳастанд. На танҳо шоиру шеърнавису адабиётдӯстдор. ин касо ино халқи меҳнаткаш, ҷудо меҳнаткаш ҳастанд. Ина бинед ангурашонро. Воду ҳавоша бинед дар инҷа. Чӣ хел форам, салқин. Ин шафтолиша бинед. Ин шафтоли бисёр баста аст. Инам чемпион. Чиз. Инаш соли гузашта кам баста буд. Инаш соли гузашта кам баста будаш, инаш ҳам кам баста, ҳамунда ин сол бисёртар бастанд. ҳана ҳамдиёрони азиз, ин як наворчаи дигар буд аз ангурҳои Мақсудҷон.